در زرکیت 50% акция рафтестай тамошобино успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен суроға рӯ ба рӯи кафеи Суман тамошобино ҳозир ворид мегардем аз дохил ман шумода нишон метиҳам бисёриҳо аллакай медонанд ин нуқтаи савдора чӣ хеборакҳои хушрӯ дора марамад ҳозир аксияи зури зур сар додаган ина 200 сомон боршон 100 сом шид 100 сомаш 50 сомон 300 сомаш 150 сомон хулоса ина биёен харидорӣ кунен ҳам духтарона ҳам писарона аз ами размерои маламерка аз размерои навараждёни сар карда то подростковира духтарона писарона ҳама чи ҳастай ҳам либосои фасон ҳам ина пояфзолои хушрӯ марамад барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона агар мисол омада натунен бинависеншона чизе ки дар корайтона доставка мекунанд биёен ира бинен духтарако чӣ хел хушрӯчаян ҳамаи ҳамино ай 100 боло 150 100 120 пояфзолоям хеле буданд ҳозир акция рафтеста ина 75 сомон дар заракиц марамад биёен борошон беҳтарин бора ина нигоҳ кунен иқа хушрӯвае 75 сомон ба саношкош ҳастай ина 110 сомон ана хел туфли чаако ҳаст духтаро нархои дастраскати ана ира бинен 80 сомон борошон ҳамаш бори туркию бори гуанҷоай тамошобино заракица мана шлюпкоям ҳастай кросовкиёям ана инам дакора бинен ямам хушрӯвае ҳастай ки саб букакай духтаро чанд моделакои фасон доранд ҳами 50 сомон 60 сомон инам хеле ай нархошон марамад касседа дар корай омада аз наздик мағозаи заракица бороша як бурак биненда ҳозир дар тамоми либосои туркишон иҷада двойка тройка ҳама намуда доранд баъд платьёи фасон аксияи 50% ай духтаро мисол 200 сомон 100 сом шидагай 100 сомаш 50 сом 300 сомон 150 сомон хулас аксияи калони калонай успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен омада наметонен бинависен доставкатон кунанд рӯ ба рӯи кафеи Суман якум ошёна мағозаи заракиц аксияи 50% рафтестай тамошобино дар заракиц борои турецки марамад озима шумода нишон метим нигоҳ кунен анамино 280 сомона киртачоян ина марамад барои фарзандотон метонен ҳозир биёен харидорӣ кунен 50% аксия кати 140 сомона 140 сомон шдагай бовар мекунен духтаро супер аксия рафтестай дар заракиц биёен ҳатман биёен омада ки натонистен нависеншона доставкатон мекунанд марамад ина сабзакшам хушра пешакша нишонитен ира бинен чӣ хел фасончай и хеле киртаако бисёр доранд духтаро ҳозир мо якчанд намуча нишон додем ина сафедчам ҳастай моделакош беҳад бисёрай дидена 140 сомон дар шумо да ки хеле кирта метия духтаро биёен ина заракицда грандиозная акция рафтестай бо медонен касе ки 1000 сум да агар айҷа харид кунаку ино бо 50% не 60% скидка ҳисоб мешаванд шумода марамад мисол 140 неу бо 10% дигаша минус мекунам мумкин ки 100 ё 110 сум ба ҳафта инами намуд кирто хулас як бора как озима дига борошона нишонтон метим ина иҷада двойкои фасони бачагӣ ҳастай борошон ҳамаш бори турецки оригиналай двойкои духтарона бачагона аз ами размерои навараждёни сар карда то размерои подростковира дар иҷа пайдо карда метавонен ана паплинакои турецкира бинен чӣ хел хушрӯчанд ино 90 сомонан аксия кати рубашкаан 90 сомонаи аксия кати нархаш 45 сомон меафта марамад иша ишта фасон ай борошон иша ишта фасон ина қисма бинен бо суроға рӯ ба рӯи кафеи Суман якум ошёна мағозаи заракиц дӯстони азиз ҳатман омада аз наздик мана марҳамат боракошона тамошо карда интихоб кунен духтаро боз ҳам мағозаи заракиц омадагем нигоҳ кунен аксияи грандиозни сар додагиян як боракак шумо хитон биненда чӣ хел боракошон хушрӯай ҳамашонами туркӣ бренди Zara бисёрош бинен ана хел рубашкои фасони подросткови ҳастай материалошон тоза лёная ино медонен ина 220 сомоная ҳозир 50% аксияда 110 сомон меафта бо касе ки 1000 сомон да харид мекуна 60% аксия эълон мешава хулас ина нигоҳ кунен двойка ҳастай кирта ҳастай ира бинен ҳамаш подросткови размеро бисёр мекунанд подросткови фасонак боша ина мағозаи Zara биёен ҳам бори качествени хушрӯе ки ягон ҷода нестай меёбен ҳам ина аксияи зури зур рафтестай успет кунен
омада харидорӣ кунед. суроға рӯ ба рӯи кафеи Суман якум ошёна зара киц. рақамашон аст дар рӯи экран. агар суроғаро нафаҳмиден бо метавонед ки хичонкати ҳатман ҳамсӯҳбат шида мана марамат маълумоти бештара пайдо кунед. ин двойкая ина нигоҳ кунед духтаро 190 сомонай 10% акция кати 80 сом мешава. 50% акция кати 80 сомон мисол. марамат инами боро ҳамаш 50% арзон. 100 сом боша 50 сомон, 200 сом боша 100 сомон. инам хеле нархо шидагай. ин скидкара бисёриҳо интизор будан. марҳамат заракиц аксияи грандиозне сар додагай. духтарако нигоҳ кунед, биёен барои фарзандотон харидорӣ кунед. 50% скидка. инами мисола нархаш 200 чанд сомая, 230 сомонай, акция кати 115 сомон. 50% скидкай 115 сомон. бо касе 1000 сом дазиҷа харид мекуна ку духтарако 60% скидка мешава. ана ира нигоҳ кунед, подростковый размер брукша бинед, хича бинед чӣ хушрӯбай. бори туркии оригинал. иам 230 сомонай, акция кати 115 сомон мешава. марҳамат иҷада нигоҳ кунед, 200 сомона 100 сомон, 100 сомона 50 сомон, 300 сомона 150 сомон. хулас инамҷа чизе мебинен духтарона писарона ҳама намуди борошон аксияи калони калон кати пешниҳод шидагай. успед кунед буракои хушрӯ, буракои необычни беҳад зиёда заракитсда. успед кунед биёен аз наздик бинен харидорӣ кунед. тамошобином аз ҷанавор доштум медонен ки чихе борои хушрӯ дора заракитс. ина марамат ина бренди Zara диден чихе фасонакай духтаро. ина ин двойкача 160 сомонай, акция кати скидка кати чанд сом мешава? 80 сомон. 80 сомон. беҳтарин вариантако двойка янам хушрӯан борошон. мана марамат ина инора бобинен духтаро. ина 200 сомона 100 сомон. турецки ҳамаш борошон Туркия духтаро. чихелаки гуфтум касе бо 1000 сом агар харид куна аз ин нуқтаи савдо аксияш 60% ҳисоб мешава. суроға рӯ ба рӯи кафеи Суман тамошобино. ина биёен якум ошёна мағозаи Zara Kids. мана беҳтарин варианти либосакора ҳам духтаронара ҳам писаронара бо нархи зури зур, бо нархи дастрас аз Zara Kids метавонед ки пайдо кунед. борои бренд мекуванд бисёриҳо. марҳамат духтарако биёен мағозаи Zara Kids. ина ози ма брукоша шумода нишон метиҳам. иҷада ҳамаш турецкиян, ҳам ваяй духтарона ҳастай, ҳам писарона. якум сортои оригинал 50% акция рафтестай. 200 сомон 100 сомон шид, 100 сомаш 50 сомон шид. хулас инами 50% акция. чизе ки мегирен 50% арзон. марҳамат интихоб зиёдай, на танҳо брукошон. нигоҳ кунед духтаро, иҷада варианти платяям, двойкаям, дигарам беҳад бисёрай. ҳар он чизе мегирен акцияи супер рафтестай гуфти гапо. бо касе ки агар 1000 сом да харид кард куина бо иҷада игрушкошам акция. касе дар 1000 сомон вақте аз иҷа харид мекуна акцияшон медонед скидка мешава 60% шумора ҳисоб мекунанд. 60% аму бора минус мекунанд. хулас ина касе да дар корай биёен рӯ ба рӯи кафеи Суман Zara Kids якум ошёна. ҳам либос, ҳам пояфзол, ина марҳамат сумкаву дигар чи ҳамаи чи ҳастай Zara Kids-да ҳозир аксияи 50% сар додаган. марҳамат дар кортон боша биёен 50% чизе мегирен 50% арзон шидагай. 200 сомона 100 сомон, 100 сомона 50 сомон. бовар мекунед борошон ҳамаш бори Туркияю, ҳамия 20%ш бори Гуанҷуая. дига ҳамаш турецкияй. бори бренд. марҳамат ҳам духтарона ҳам писарона аз амин навараждиён сар карда то подростковый размерора дар иҷа пайдо карда метавонен. ина марҳамат нигоҳ кунед охи чихе буракои хушрӯван. ҳамаш бори оригинал. ина дидена духтаро 180 сомон мебудай, акция кати мешава 90 сомон. 50% скидка кати. агар шумо 1000 сом да харид кунед ку аз ин нуқтаи савдо шуморо 60% скидка кати ҳисоб мекунанд. марҳамат касе да дар кор биёен рӯ ба рӯи кафеи Суман якум ошёна Zara Kids. беҳтарин интихоб, мана беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар Zara Kids. шумо нам хел моделакора пайдо мекунед. ира бинен духтаро саб букакан шортику майкаи фасонаки хушрӯ дар Zara Kids 60 сомон шидагая. мана марҳамат бо арзон мекунанд. шумо аз наздик биёен бо арзон мекунанд. борои Zara Kids медонен 80% турецкияй, 20% бори Гуанҷу. марҳамат ина бо биёен буракошона бинен.
ҳозир аксияи калон рафтестай дар ин мағоза. Ина бо нархҳои дастрас ҳар он чизе барои фарзандотон мегирен меёбен. Ҳам пойафзол ина меё ҳама 60 сомонӣ шид. Ҳам пойафзол, ҳам ваяй киртои фасон, двойкои хушрӯ, хулоса, духтарона, писарона ҳамада ҳастай. Биёен бинен, харидорӣ кунен. Игрушкаҳои ҳам ҳастай. Диден чӣ қадр хушрӯча марамат. Ҳозир 50% аксия рафтестай. Ина мисол ҳамида 100 сум боша 100 сум, 100 сум боша 50 сум. Ҳами чизе мегирен арзон шид. Марамат рӯбарӯи кафеи Суман, мағозаи Заракиц, якм ошёна. Шлёпкачиҳошо набинен чӣ қадр хушрӯан. Мана бисёри ҳозир ҳами барои кӯдакон намудаку мегиран. Ин оригиналош. Биёен гирен духтаро. Омада наметонен. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависеншона даравакак шумо да доставка мекунанд. Ина брукакои ҳами қадр хушрӯан. Ина шортик, брук. Ина мино чандиан? Нархошон куҷодай? Ина 90 сомон ай духтаро. Аксакати 45 сомон меафта. Мана марҳамат ими як баробар арзон шид. Чизе мегирен як баробар арзон шид. Ина ино 170 сума брука я. Мисол аксакати 50% бо арзон мешава. Марамат дар кортон боша ҳами интихоб кунен. Даравакак бурда шумо дар мерасонанд ё ки хитон биёин ин аз наздик дида харидорӣ кунен. Ин ҳами двойкара диден духтаро чӣ қадр хушрӯай. Бренди Zara, турецкий оригинал шортикшкатя. Бинен чӣ қадр фасонай. Качестваш беҳтарин. Шушта кӯдак да мепӯшонен ҳеҷ намешава. Чанд намудаш ҳастай. Ҳозир аксия рафтестай дар Заракиц 50% аксия. Ҳар он чизе мегирен ҳозир аз Заракиц як баробар арзон шидагиай. Нигоҳ кунен. Ина 160 сомонаш 80 сомон шидагиай. 50% аксия кати. Ана 200 сомонаш 100 сомон шидагиай. Хулас ина ҳозир ма шумода нишон метам чанд моделе доранд. Як баробар арзон шид. Ана инора бинен. Ино бо размерои калонакан бинен чӣ хушрӯай сифаташ. Иам 160 сомонаяй. Як вай 50% аксия кати 80 сума 80 сум меафта. Бо медонен касе агар омада аз мағозаи ами Заракиц дар 1000 сомон харид куна, и аксияшона 60% ҳисоб мекунанд. Мисол вай мешава бо арзонтар мешава. Иҷада нигоҳ кунед. Размерои калони подросткове ҳастай. Либосои бачагӣ. Ина духтаронаи фасон ҳастай. Размерои малюткаи майдаи новорождёнӣ ҳаст. Хулас ҳама намуди анами либосакои фасона шумо метавонен омада харидорӣ кунен. Суроға рӯбарӯи кафеи Суман тамошобино, якм ошёна мағозаи Заракиц. Ина бо хоҳиши зиёди духтарако нигоҳ кунен. Боз ҳам анамихе сумучкои фасона барои фарзандои шумо навор мегирам. Касе да дар кора интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Аз 25 сомон нархш сар мешава то 65 сомон. Ҳозир 65 сомаша биненда духтаро. Инам хеле брендови сумучкоя я. Аҷоиб хушрӯча нира бинен нак шудагиш. Фасонагина 65 сомон. Мана ҳозир 25 сомаша бинен. Ана ин қисм бошад 25 сомон. Ина чанд намуд дора 25 сомон. Ина инош боша 65 сомон. И ранги Шанел, ранги ваястайку бинен чӣ хушрӯчая вай. Ира бинен аҷоиба. Чанд расветка дора духтаро. Марама дар кортон боша ба иҷада бо рюкзакош ҳам ҳастай барои садик рафтан. Ҳам духтарона, ҳам писарона. Сумкои мактабиш ҳам ҳастай. Чанд моделай марама дар кортон боша. Ина оз биёен Заракиц тамоми намуди сумкои хушрӯра, сумучкора пайдо карда метонен. Омада наметонен. Нависеншона доставкатон мекунанд. Баъда нира бинен чӣ фасонай. Мана марҳамат иам хушрӯак будая. Иҷада интихоб зиёда. Ина барои бачаакора бинен. Ира бинен фасонакая садигравак. Ина духтари буд. Ина бо бачагишам омадагиай. Ай бо ини цветшам будай. Вай нархша бинен 21 сомоне. Нархи беҳтарин тамошобино. Ани хел ваяко ҳастай духтарона. Сумучка иам 25 сомон. Марамат беҳад буракои фасон бисёр омадагиай Заракицда биёен. Баъд оз либосошон да двойкои турецкиёи фасон да аксия рафтестай 50%. 200 сумаш 100 сум шидай, 100 сумаш 50 сум шидай. Бехабар намонен биёен. рӯбарӯи кафеи Суман. Ина тамошобинан рӯбарӯи кафеи Суман якм ошёна мағозаи Заракиц.